Yo, Dushanbe Records, MEB, Fit, Fara, Май ғама дарди чанд солам, чанд қа савол тайёр кардам. Ба умеди ки як рӯз мебинамаш, мегирам ҷавобои саволома. Не ки баъди дидан ӯ ҳолиам ҳамун шайтон буд, ӯ ҳолиам ҳамун ҳаром буд, ҳолиам ҳамун дурӯғгӯӣ. Ба кала намегирифт короша. Марам гуфтам рава мекуша. Чанд сол гузашта баин баъди чанд тира мо, баъди чанд сол ина рӯ ба рӯ задем бо мо. То ҳолиам ҳамун хушрӯӣ ба чашмои сиёҳакат, ҳолиам ҳамун хандаҳотай медонӣ э шайтонакам, ҳолиам мо ошиқи теям, то медонӣ ҳамира, медонам механдиди гӯшкада репи эми бира, ки даборатая дурунаш пари ҳақорат. ҳозир ма савол дорам, ҷавоб мети фора нафорат. Чӣ барафти ай барам, бугӯ ай ма чӣ нарасид, чӣ ба хиёнатам кардӣ, бугӯ ай ма чӣ нарасид, бугӯ чӣ гуфтӣ ки ман накарда бошам барои ту, то ҳозира ғам мехӯрам, кам нашидай дардои ту. Ма чӣ бугум га нагорам, ҳозир сарам пешат хамай марам, дар дил алам дорам, дар димоғам ғамай, не ки хиёната накардам, то ҳозир дӯст медорам. Марам ранги таи ғами ишқ шабу рӯз бедорам. Мара нагӯ чӣ барафти, чӣ бамонди ки ма бурам, бовар намекунӣ, медонам интизор будам, ту раҳоту кардӣ баром, ама кора не ки тана накӯ, мазоқам накӯ, дурӯғ намегум, ту ханда накӯ. Медонам дар сарат дабора фикрои безеб дорӣ, ман медонам дига ту мада боварӣ надорӣ. Ман чӣ хе боварат кунам, дар ки ҷо ба диқа вақтае ки ҷо медонам, дар кадом қичоқ ба диқа вақт. Дар қичоқи ғами ту будам, тура интизор, мада ту дар корӣ, ай дигарош безорам. ҳолям тура мехоҳам, мехоҳам ки дар барам бошӣ, ҳолям ранги рӯзои пешина, мада туюм ошиқ. О чӣ хе овозат кардан қадди намеки бадӣ, о чӣ хе овозат кардан арӯси ким кишидай. хайри ту дигара дида бошам, кур шавад чашмом, дасти дигара қапида бошам, шикана дастом. о чӣ хе боварат кунам, ту дурӯғ мегӯӣ ҳаром, о чӣ хе боварат кунам, давай тамом. Ака метонӣ бирай, то ҳолиам ҳамун шайтонӣ, ту даи ҳаёт чӣ кор кунӣ, худат намедонӣ. Гапҳои ту гуфтӣ ҷавоби саволои ман не, зиндагита давом бате, не ки қатъи ман не. майли мерам, не ки бидон, ма дурӯғ нагуфтам, ту мераи ма сӯи марг мерамишам, нагуфтам и охирон дидор меша, дигар намебинам, ди охирон дидор меша. Хайр худо нигаҳбонат. барои дастгирӣ кардани мо дар силкаи комментария закрепит карда шуда як назар кунен басай.